салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷӣ. дар навори имрӯзаи мо 20 дасти дорем Узбекистон, 20 дасти Узбекистон дорем, абои дорем, инаёи Южни Корея. Моиши 100%. Инаё дорем 3DO, баъд инаи тараф дорем моиши узбекистонский меган. Паталошни ҳам 25 квадратай, анамидатай боло. Мраморӣ меган. Жидки абои ҳам аст, эронӣ аст. Ина галагено дорем, ай 15 сум сар мешавад то 45 сум ҳаст. Чеканаш лангои рангам ай 10 сум сар мешаванд то 12 рангаша дорем. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Салом алейкум ака. Ай кафилотун нар. Алейкум ассалом. Нарх чанда якам? 20 дасти дорем Узбекистон, 20 дасти Узбекистон дорем, нархаш 45 сомон аст. О, 4 намуд 20 дасти дорем, нархаш 45 сомон аст. Аҳа. Ана иш. И эронай 70 сум квадрат, 36 эронай 70 сум квадрат. Квадратиш, да? О. Д намуд дорем 70 сум. Кухни дорем. Кухни дорем, донаш 10 сомон аст. Вай. 10 сум. Абои. Хоб, абои дорем, инаёи Южни Корея, рулонош 230 сомон аст. Моиши. Се қатор Южни Корея дорем. О, иам 230 сомон аст. Моиши 100%. Моиши 100%. Инаё дорем 3DO, однотониё, иам 230 сомон аст. 3DO. Ие моиши? О, моиши. Баъд инаи тараф дорем моиши узбекистонский меган. Ё 220 сомон аст. Нархош ду қатор 220 сум дорем. Стандарт чанд квадрат? 10 квадрат. 10 квадрати. Ҳамаш 10 квадрати. И тараф дорем ака инаи пол моиши Южни Корея 145 сум аст. Инаи пол моиши Узбекистон аст. Пол моиши Узбекистон аст. 130 сомон рулонош. Ду қатор 130 сум дорем. Ишам амрӯз. О, 130 сум. Баъд у тараф дорем абои палитра Россия. Паталошни ҳам 25 квадрат аст. 200 сомон аст нархаш. Паталошнико. Абои палитра и тараф ҳамаш рулонош 10 квадрати, новинка ё рулонош 270 сомони аст. 270 сомони аст. Ҳар сеш. Ҳар сеш баъд дута мраморни дорем и тараф 350 сум аст. Ами дутай боло, анами дутай боло мраморни меган рулонош 350 сум аст ё. Дига ёш ҳамаш 270 сум рулонош. Жидки абоям аст. Жидки абоям аст, эронӣ аст. Килош 4 квадрат ҳам мегирад 80 сомон аст. Узбекистон аст, килош 45 сом ва ҳам 4 квадрат ҳам мегирад. Жидки абоям аст. Бо галаген ҳам дорем, ай 15 сум сар мешавад то 45 сум дорем. Задаги нест? Аст, и тарафта задаги аст. Ина галагено дорем, ай 15 сум сар мешавад то 45 сум ҳаст. Ё 30 сомон. О, 30 сомон. 28, 35, 28. Ҳамаи намудаш аст. 20 сум аст. Инаи 20 сомон аст. Баъд у люстр 400 сум ака. Иам болода меса, просто стенада. Ина болода гирон кадагиш аст. 500 сум ай вай. О, гирон кадагиш. О, 500 сум, о, 500 сум ай дона 4 намуд гирон меша. Инаи калидорниё додорем 140 сомон. Мисол инами. О, 140 сомон. Ҳамаси 140 ани. О. Ана кажон инами. Ин 950 сум. 950 сум. Вайш ҳам гуфтаги. О, вайо ҳам гуфтаги анака. 150 сум. И чоркунҷа қати. Чоркунҷа 400 сум. Се намуд гирон меша, друнж гил дора. Майдо 240 сомони. 240 сомони. Диаметриш чанд? Диаметриш 33 аст. Вайш 400 сум. Ира гуфтем. Ира гуфтем нархоша. Майда размери и майдаи 700 сум мешавад. Зард. Не майдаш 700 сум. О. 700 сум.
کلانش 950 سوم کرد. بعد نه شلنگو داریم، نه شلنگو هم چیکن، نه شلنگو رنگم ای 10 سوم سر میشن تو 12 رنگش داریم 18 سوم 20 سوم پول خطی در میگیره. پول خطی. مقصد همه چی هست اینجا؟ همه چی هست. اکا منزلتون نمیرتون؟ منزل ناحیه شهری توس، نمره 93 429 2200. رحمت کما کن. سلامت باشه. دوستانی عزیز در کانال مهمون باشی حتما زنگولش قطعی обуна шавиду یا лайк قطعی دستگیری کنید. нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.